ассалому алайкум бар кулли бародарои ғарибам, чун би хидмам ғарибам, дар ғарибӣ дар Москваам бародаро кор мекунам ва худованд ҳар як шуморо нигаҳбон боша, дар моҳтон хор назанад, соҳ саломат бо Тоҷикистон бирем ба сари баланд, ба ҷӯбаки пури пул ба пеши падару модар зана фарзанд барем. Гуфтаниам бародарои ҷон, чӣ ки мебинед, имрӯз 20 октябр, соати ма ба вақти Москва бародарои азиз ва числа ба вақти Тоҷикистон. Числа дар ин программа медоед ба вақти Тоҷикистон нишон мета. Доллар 1021 сомону 64 дирам, 1000 рубл 161 сомону 50 дирам, евро 999 сомону 78 дирам. Як донаги лайки бобогира мезанем бародарои азиз ва дар канали мо подписатсия мекунем. Як дастгирӣ кунем бародарои ҷон, ҳама каса подписатсия кунем ва ба VPN тамошо кунем. Боқӣ сарбаланду обод бошем.